Дӯстони азиз, касоне ки дар ширкати Фаберлик кор мекунанд ва звания директориро мегиранд, ширкат 100 000 рубл подарка додестай, беғарзай оилӣ. Ғайр аз вай, касоне ки директор мешаванд, апай Гулрухсор чалай тилло туҳфа кардестай. Касоне ки регистрация мешаванд, ҳамин каталог, духи пуртужу подарка ай тарафи компания бо компания туҳфа додестай. Путешествия Турция равон мекунад, панҷта смартфон, 1000-та мультиповар. Фаҳмидестен? Бу як ала туҳфаҳои дига мондага. Барои ҳамин, касоне ки мехоҳанд кор кунанд дар командаи апай Гулрухсор, марҳамат, нависен Ватсапу Инстаграмшонда. Касоне ки регистрация мешаванд, апай Гулрухсор худаш ёрдам мекунад лично то директор шидана, секретҳои директоршавӣ ёрдам мекунад, ҳамаша мефаҳмона ва қуллаҳои баланд бурда мерасона шуморо. Барои ҳамин, дӯстони азиз, хонада бекор нашинену, занҳо ва духтарҳо, биёед, ҳама каса кор мекунему, зиндагимонро алиш мекунем. Асалай, асалай, дилакам бе ӯ касалай, бачаи пеши гузарай, вой, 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 хушрамола, хуш назарай, ошиқи зори ту, вале медонам. Дӯстони азиз, наконец-то ма мерам пылесосхарӣ. Серьёзный образ кардам барои пылесосхарӣ. Кай меояд? Намиш меояд. Хай. Игла барои ман гирифтену. Раҳмати калон. Дар ки ҷоиза гирифтму? Ҳам ҷоиза имрӯз гирифтмаму? И қадаре. И ташкили барои ман? Вай, ё, раҳмати калон, дар кор набуд. Соро, игла кияй? Намедонам, намча мондагия. Хай, бинохӣ. Ба фикрам, менависагия. Ман уже ки мекайда игл сурат гирифтум, э, одамои не. Соро Абдулхай нависаги. Се а. Кани? Се а. Ма ягон се а надестам, на. Ина. Я манижа. Кани се а? Ина се а. Короче, игл барои ман беманжар аст, ки видео тобларид. Ин дайра фаҳмидам, ки се а. Короче, ай Соро ҳай игл. Yes! Ман подаркаи соли нави гирифтум. Наконец-то ма соҳиби пылесос шудам. Раҳмати калон, магазини Шаҳриёрда. Раҳмати калон, наконец-то ма соҳиби пылесос. Бовар наомадестай. Имрӯз мебарам, пылесос мекунам, шумода баъд нишон медиҳем. Гули мана дидена, чӣ хел хушрӯй. Иҷода атмосфераи соли навӣ ва ташкилии мо. Мо бисёреему, дигарора нишон кун, ду кас корҳои серьёзный доранд. Кор борашон, короче, серьёзный ёрада. Серьёзный дела у них. А ман ждать дорем, ки пицца биёяд. Пиццаҳои Рома. Биёяд, баъд бихӯрем. Ма. Гирифтед? Ака, хеза, маро сухан гира. Распаковка чек, дӯстони азиз. Что это? Вау! Эй, вау, вау! Муҳаммад ховайда, конечно, хурсанд мешид. Ира бинед, подписчико, хушрӯ гира бинед: ананас, физалис, мандаринчики, клубника, киви, себ, яйца дракона, грейпфрут, анор. Инаиш номашта ёдам нест. Ҳамаи намуди мева аст. Раҳмати калон, апай Гулшан, барои хеле тӯҳфаи равон кардагӣ. Хеле тӯҳфа ма ҳоли ягон кас равон накарда буд. Боз ман мешинам, худам тоқа мехӯрам. I want the finer things in my life, so I hustle, hustle. You get in my way while I'm trying to get mine, and I'm you, you. I don't care who you run with or where you from. Хушрӯ боиҷода клубника, банана, мандаринчики, голубика в шоколаде, салати шуба. Дӯстони азиз, шумо ҳам метавонед, ки ҳамхел заказ кунед. Апай Гулшан равон мекунад уна. Ё чӣ хеле ки мада равон кардам, ҳамхел равон мекунад. Хонада баъд мешинем, мехӯрем. Аку ику меҳмон пеҳмон биёяд, зура инам хеле нарезка карда ман наметавонам. Бинед, чӣ қадр апай Гулшан хушрӯ нарезка кардае. Изурайда бо меҳмон пеҳмон биёяд, пешаш мебурорӣ, хушрӯай мехӯрӣ баъд каса. Раҳмати калон, апай Гулшан. Дӯстони азиз, шумо метавонед, ки саҳифаи апай Гулшан дуроед. Ҳар рӯз салат, клубника хеле в шоколаде, трайфл, блини, роллы, самбуса, хеле чизои бамаза в наличии дорад. Бисёр чизо в наличии дорад, да, просто.